бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардастам. Самиван вардагим истеҳсоли Индонезия оригиналай бо сифат як пачкаш ай 4 то 5 килограмм вес мета, як курсуш боша 3 пачка мешава, ай 12 то 15 килограмм вес мета, гарантияш қади. Ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надорад. Кадоме дар кор бошад занзана иншоалло ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунад дастсафкаш. Ҳамчунин ба метро дастсафкаш бепул мебошад. бародарон салом алейкум, хуш омадед ба канали мо. бародарон видеои моро қадр карда якта комментария монед ва якта лайк монед. мо боша наворо оғоз мекунем. моделое ки дар рӯи экран мебинед 2100 оригинал Nike Jordan. дуюмуш боша Adidas фабрични качествои беҳтарин қати модели сиёҳай 8 парай дар коробкашон. дуюм моделиш Reebok оригинал качество кожани, сеюмуш Nike. меравем мавзӯи дига. Ини модели New Balance 1800 сум, 1500 фабрични Adidas ва Nike арзон 1200 сум, яъни ҳамашон фабрични, сифатҳои хуб, аъло қати. Метавонед ки заказ кунед, номерои мо дар рӯи экран. Заказ кунед, любой шаҳрҳои Россия равонатон мекунем ва метавонем бизнеса пеш барен. Ба 1200 сум гирифтиша 2400 савдо када мучакада айдасад мегиранша. бародаро аммо лайка фаромӯш накунед, якта лайк бизанед ва дар канал ҳатман обуна шавед ки кроссовкаи нав ба нав мебиёзӣ. сифатҳои девонаш мебиёяд. моделҳои нав ай пеш ай. видеои ояндара мебинед. хуб, меравем дар мавзӯи дига кроссовкиҳо. ана шахсоне ки мехоҳанд футбол бозӣ кунанд бо нархи оптум 1050 сум, 8 пар, як свет, размери риад ай 41 то 45. дуюм модел Adidas 1300 сум, сеюм New Balance 1000 сум ва Adidas оригинал 1900 сум бо нархи оптум. любой шаҳри Россия доставка дорум, роҳитон мекунам. бизнес кунед. хеле моделот донаш масалан 1900 боша, шумо 4500 ай магазин кам намеёбед хеле моделора. метавонед ки бизнеса пеш барен. рақамҳои мо дар экрана, заказ кунед, любой точки Россия роҳитон мекунам. дар WhatsApp каталог бинависед, суратоша роҳитон мекунам. хонаободу сарбаланд бошед. шахсоне ки дар стройка кор мекунед бародаро, фарқи надорад. шумо метавонед ки дар стройкорам савдош кунед, заказ кунед, ма шумо да бора роҳӣ мекунем. любой шаҳри Россия да дорум доставка. ҳама шаҳрҳо да склад ҳастай. роҳитон мекунем, бора қабул мекунед ва мегиред дар стройкаҳо мефурӯшед, дар авито мефурӯшед. с WhatsApp қади метавонед ёру рафиқотон да роҳӣ кунед ки ҳам хеле кроссовки дорум. моделҳои мо ай 600 рубле сар мешавад то 2500. дар видеои оянда ба хабар шавед. лайк бумонед, подписаться кунед. бо видеои оянда да мебинед ки бо чӣ хеле моделҳо мебурояд. ҳар рӯз як модел буромадаса. якта не, ҳар рӯз 10 20 модел ма қабул мекунам. шумо да видео када пешниҳод мекунам ва шумо метавонед ки ҳами бизнеса сахт бихапед. шахсоне да ки футболка дар кора, джинс дар кора, ҳамаша дорем. фақат WhatsApp да бинависед ки шумо да чӣ дар кора. давоми видеора тамошо мекунед бародарон, моделҳоро нишонтон метавонам. нигоҳ кунед бо диққат ва метавонед ки скриншот када мада бупартиён вибр кунед. нигоҳ кунед, тамошо мекунем. ино чанд свет мешаванд бародаро. любой точки Россия заказ кунед, равонтон мекунем. дар як коробкаш 8 пара. нигоҳ кунедша. гуфтен исша нишон метаҳед, ина бародаро, исш, ина дурунуш, ина риштаош. ино чанд свет ҳай, нигоҳ кун бародар. як свет, ду свет, сета, чорта, панҷта. баъд панҷта чуть-чуть фасонаш дига хелай. ина бо 6та, 7та, 8та, 9та, 10, 11 вид буда. иниш камтар дига хелай бо. не ба фикрам ки ҳамуно хушруванд. ин ҳамино хушруванд. ҳамин хушруванд. ина сиёҳ қати сирхшам вообще демона.